чӣ чиз туро боз медорад? оё хеле хаста ҳастӣ? шаб хоб накардӣ? нерӯи кофӣ надорӣ? вақти кофӣ надорӣ? маҳз ҳамин чизҳо ҳоли ҳозир туро боз доштаанд? ё пули кофӣ надорӣ? гап дар ҳамин аст? ё чизи дигаре туро боз медорад? баҳонаҳои ту танҳо ба гӯши касе хуш меоянд, ки худаш онҳоро бофта мебарорад. раҳм кардан ба худро бас кун. ғам хӯрданро, ба ҳама нақл кардани қиссаҳои маҳсуну гиряовари худро бас кун ва кӯшиш накун, ки одамонро ба қиссаи ғамангези худ ҷалб кунӣ. агар рӯзе якеро дар Rolls-Royce, дар меҳмонхонаи 6 ё 7 ситорадор ва дар айни шукуфоии зиндагӣ бинӣ, ба ӯ ҳасад набар, чунки ӯ барои ба он ҷо расидан шабу рӯз заҳмат кашидааст. ҳеҷ кас ба ӯ чизеро тӯҳфа накардааст. аз хоб бедор шав, қувваи дарунатро бедор кун. бозӣ оғоз шуд, мавсими амал фаро расид. вақти он расидааст, ки аз имкониятҳо ва захираҳое, ки дар кишвар ва ҷомеаи худ дорӣ, истифода барӣ. агар бо зиндагият мушкил дорӣ, агар бо муҳити атрофат мушкил дорӣ, коре бикун. агар чизеро мехоҳӣ рафта онро ба даст ор. дарк кун, ки баҳонаҳо асос надоранд. онҳо бофташуда ва сохтаанд. онҳо дурӯғанд. ва чӣ гуна метавон дурӯғро боз дошт? ту дурӯғро бо ҳақиқат боз медорӣ. ва ҳақиқат ин аст, ки ту вақт дорӣ. ту маҳорат дорӣ. ту дониш, дастгирӣ, ирода ва интизом дорӣ, то ин корро ба анҷом расонӣ. меваи ҳар як чизи хуб дар зиндагӣ аз душворӣ оғоз мешавад. ҳар чизе, ки арзишманд аст, заҳмат металабад. он худ ба худ назди ту намеояд ва ба оғӯшат намеафтад. агар онро мехоҳӣ, бояд рафта ба даст орӣ. ин имконияти туст, ин шанси туст, ин лаҳзаи туст, ин вақти туст, ин макони ту ва ин фурсати туст. ин вақти ман аст, ин лаҳзаи ман аст. фардо, фардо, фардо чизи ба номи фардо вуҷуд надорад. мо танҳо имрӯзро дорем. ин орзуи туст. агар мехоҳӣ онро дошта бошӣ, бархез ва онро амалӣ кун. хез ва меҳнат кун. ту ҳанӯз корҳои зиёде дорӣ. дар майдони зиндагият ҳамчун бозингар бимон, на ҳамчун тамошобӣ. ин мавсими заҳмат аст, дӯстам. фурсатро аз даст маде.